ассалому алайкум ба ҳама бародаро. Як борига ҳама каса хуш омадем ба канали Мошини Савдо. Дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияи кишвар. Мошинои хуб бо нархҳои дастрас. Навора то охира тамошо кун бародар, дастгири моро фаромӯш накун. Ва бародарое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки дар канали мо ба реклама гузоранд, марҳамат дӯстон, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебирояд ва мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор мора дастгирӣ мекунем. бародаро, зинда ва сарбаланд бошед. фикротон ҳатман дар комментария нависен. гапа зиёд намекунем, мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 152 сомони тоҷикӣ. сар мекунем, навора рафтед. Якум мошини фурӯши мо ҳастай Opel Astra F соли барори 1695 дар кузуфи седан, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш, механика. Мошин дар ҳолати хуби миёна қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошини мо дар ноҳияи кушониён бародаро ба нархша боша гуфтесай бародар 20 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 130 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтесай бо арзона мекунем ва шумо метавонед барои маълумоти иловагира дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ай худи бародар дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯши мо ҳастай Daewoo Nexia соли барориши 2005 сол дар кузуфи седан, рангбоша кабуд, мотор 1.6, сӯзишвориш боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ нестай, срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе дӯстон ба нархша боша гуфтесай бародар 21 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 136 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтесай бо маслиҳат мекунем. барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара ай худи бародар дарёфт кунед. лайкгузориро бародаро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. сеюм мошини фурӯши мо ҳастай Opel Vectra A соли барори 1694 дар кузуфи седан, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка, механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошини мо дар ноҳияи Рашт мебоша бародаро ва нархша боша гуфтесай 15 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 101 000 рубл. харидори конкрет набоша гуфтесай бо муомила дорад, савдо мешавад. мошин гуфтесай варианти алишрам дорад ва вариантҳо дошта бошед, марҳамат пешниҳод кунед бародар. барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ай худи бародар дарёфт кунед. нархи беҳтариниш кадай ай даст натен. чорум мошини фурӯшӣ ҳаст Toyota Cresta соли барори 1994 дар кузуфи седан, рангбоша сабз, мотор DV0, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка, автомат. мошин гуфтае 7 моштагиай ховай техас моторш нестай, моторш об гузарондагиай, камтарак ремонт кардан дар кор, тамом дигар ҷош нағзай, балонош созай, бензин, газ ҳардуш кор мекунад, срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошини мо дар ноҳияи кони бодом қарор дора бародаро ва нархша боша гуфтестай 9 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 58 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае арзонам мешавад, алишам мешавад, вариантҳо боша, марҳамат пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагӣ дӯстон, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. панҷум мошини фурӯши мо ҳастай Opel Astra F соли барори 1996 дар кузуфи хетчбек, ранг боша кабуд, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш, механика. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ нестай, срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад бародаро ва нархша боша гуфтесай 29 500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 192 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтесай арзон мешавад, фақат ай пеш ба телефон не. барои маълумоти иловагира дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти бештара ай худи бародар дарёфт кунед. шашум мошини фурӯши мо ҳастай Opel Astra F соли барори 1995 дар кузуфи седан, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газа бензин, коробка, механика. мошин гуфтае состояниш хубай, камбудӣ нестай, коробкаш зурай, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошини мо дар шаҳри душанбе ба нархша боша гуфтесай 25 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 164 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтесай бо арзонам мекунем. барои маълумоти иловагӣ дӯстон, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ҳафтум мошини фурӯши мо ҳастай Toyota Mark D соли барори 1996 дар кузуфи седан,
ранг боша сафед, ҳабиё мотор боша ДВ0, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка, автомат. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошини мо қарор дорад дар шаҳри Норак ва нархша боша гуфтесай 25 000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 164 000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтесай арзон ҳам мешавад. Барои маълумоти иловагира дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастаи Opel Vectra A, соли барориш 1991 дар кузофи седан, ранг боша мокри асфалт, ҳабиё мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш, механика. Мошин гуфтаи раднои краскаи хичай, газу бензин 100% кор мекунад, ба 4 баллонуш созай, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон ва нархша боша гуфтесай 9500 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 62 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзонам мекунем. барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти иловагира аз худи бародар дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшӣ мо ҳастаи Mercedes-Benz V201, соли барориш 1990 дар кузофи седан, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, гаштесай, задагӣ, пусидагӣ, бридагӣ надорад, кузуфуш тозаҳай, баллоношам навай, хадавои мотор созай, хулоса мошин созай, гаштесай гуфтай. срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро ва нархша боша гуфтесай 17 000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 111 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзонам мешавад. барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи бародар дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ мо ҳастаи Daewoo Nexia, соли барориш 1995 дар кузофи седан, ранг боша сафед, ҳабиё мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газа бензинай, коробкаш, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, пеши ақибаш гуфтай тозаи, задагӣ нестай, газу бензин 100% кор мекунад, мотор хадавой кор надорад, 4 баллони 80% дорад, срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошини мо дар шаҳри Хуҷандай бародаро ва нархша боша гуфтесай 18 000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 118 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзонам мекунем. барои маълумоти иловагира дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи бародар дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ ҳаст Mercedes-Benz E-Class, соли барориш 1995 дар кузофи седан, ранг боша сиёҳ, ҳабиё мотор боша DV4, сӯзишворӣ боша газа бензин, коробка, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай дӯстон, қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 33 000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 217 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзонам мекунем. барои маълумоти пурра ва аниқа дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед дӯстон ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ мо ҳастаи Daewoo Matiz, соли барориш 1998 дар кузофи хетчбек, ҳабиё мотор боша 1.0, сӯзишворӣ боша газ, коробка, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камтар масъала мехӯрад, баллонуш навай, акклиматор нав, документҳо то моҳи январ ҳастай, срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошини мо дар ноҳияи Турсунзодаи бародаро ва нархша боша гуфтесай соҳибаш 14 000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 92 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. барои маълумоти пурра ва аниқа дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара аз худи бародар дарёфт кунед. нархи беҳтаринаш кадай аз даст натеша. 13 мошини фурӯшӣ мо ҳастаи BMW 3 Series S, соли барориш 1993 дар кузофи седан, ҳабиё мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш, механика. мошин дар ҳолати хуб мега, мотор 100%, коробкашам 100%, салон тозаакай, акклиматор навай, срочна сумдаркурай мефурӯшем. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай бародар 15 000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 98 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзонам мекунем. барои маълумоти пурра ва аниқа дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. мисли ҳар вақта раҳмат ки навора то охира тамошо карден. зинда ва сарбаланд бошен. гапа зиёд намекунем дӯстон, мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. моро дастгирӣ кунед, то навори оянда худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.